чуноне ки ба шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон маълум аст, муддати чандест дар кишварамон озмуни ҷумҳуриявӣ Фуруғи Субҳи Доноӣ бо дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон миёни қишрҳои гуногуни ҷомеа ба роҳ монда шуд. Аллакай ду даври он дар ҳамаи минтақаҳои ҷумҳурӣ бо пайдо намудани завқмандони китоб ба анҷом расид. استادی بزرگی همه دوران کتاب است. علم و خرد و مایه انسان کتاب است. فرقی نگذارد به خردی و بزرگی، با شاه و گدا همدم یکسان کتاب است. صیقل بدهد فطرت اندیشه آدم، گر عقل بود جسم به آن جان کتاب است. بیمار شود ذهنی کسی درز کتاب ماند، با کنده ذهن همه درمان کتاب است. даври сеюми ин озмуни сатҳи ҷумҳуриявӣ дар шаҳру ноҳияҳои кишвар оғоз гардид. масъулини шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ғолибони марҳилаи дуюмро дар шаҳри ваҳдат ба ҳам оварданд, ки онҳо дар даври сеюм иштирок карданд. дар тадбири мазкур иштирокчиён аз шаҳрҳои ваҳдат, роғун, ноҳияҳои рашт, лахш, тоҷикобод, файзобод, сангвор ва нуробод ширкати фаъолона намуда, ҳунари худро аз рӯи номинатсияҳои озмун пешниҳоди ҳайати ҳакамон карданд. дар рӯи ҷаҳоне мо надонем ҷаҳон чист, фарзанди замоне мо надонем замон чист. تا پیر نگردیم نجویم جوانی، تا خاک نگردیم ندانیم نشان چیست. تا تشنه نمانیم نجویم رهی آب، تا گشنه نمانیم ندانیم که نان چیست. доварони ин тадбири сатҳи баланд нафарони соҳибтаҷриба ва дорои касбияти соҳавӣ буда, онҳо ба ҳунари ҳар як довталаб софдилона баҳогузорӣ карданд. озмуни мазкур бо мақсади баланд бардоштани завқи китобхонӣ, тақвияти ҳофизаи фарҳангӣ, дарёфти чеҳраҳои нави суханвару сухандон, арҷ гузоштан ба арзишҳои миллию фарҳангӣ, инкишофи қобилияти эҷодӣ, таҳкими эҳсоси худогоҳию худшиносӣ, бой гардонидани захираи луғавӣ, тақвияти ҷаҳони маънавӣ ва фаъолгардонии доираи забондонӣ миёни қишрҳои мухталифи ҷомеа, аз ҷумла хонандагону донишҷӯёни ҳамаи зинаҳои таҳсилот, инчунин магистрҳо, аспирантҳо, докторантҳо ва шаҳрвандони кишвар роҳандозӣ карда шудааст. дар замони соҳибистиқлолии кишвар дар ҷумҳурӣ як қатор чунин чорабиниҳои сатҳи баланд гузаронида шуд, ки дар онҳо ҳазорон нафар ғолибон муайян ва қадрдонӣ гардиданд. барои мисол, дар соли 2019 ду озмуни сатҳи баланд, яке озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман ва дигаре ин озмуни ҷумҳуриявӣ Фуруғи Субҳи Доноӣ ба ҳисоб меравад, ки тавонист ҷомеаи моро ба дӯст доштани ватан, арҷ гузоштан ба манфиатҳои миллӣ ва дар дили онҳо бедор намудани завқи китобхонию китобдориро бедор намояд. арбоб камол ҳарчанд марди бодавлат низ бошад, марди ҷоҳил буд ва одина аз ӯ қарзидор буд ва ба ӯ рафта кор мекунад. ҳамон чӣ қарзидор буд? қарзаша гӯед. рӯзе одина гӯспандҳои арбоб камолро нигаҳубин мекард, вале ӯро хоб мебарад. ҳамаи гӯспандҳо пароканда мешаванд ва гум мешаванд ва ӯро арбоб камол қарзидор мекунад. озмун аз рӯи номинатсияҳои аз ёд кардану хондани осори адибони классики тоҷик, осори адибони муосири тоҷик, ашъори бачагона ва афсонаву ривоятҳои халқии тоҷик ва хондану аз ёд кардани осори адабиёти ҷаҳон доир гардида истодааст.
یاری کهن نمی کنی یاد، این پیشه نو مبارکت باد. فریادی کسی نمی کنی گوش، پیشی کی کنیم از تو فریاد. با دولت بندگیت هستیم از جماعه دو عالم آزاد. شاید که تو را فرشته خوانیم که لطف ندارد آدمی زاد. از شکر جان فضای شیرین خسرو ندید ذوق فرهاد. مرغی چمنی و فاس جامی در بند غم و بلا چی افتاد. дар марҳилаи сеюм низ довталабони шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ тавонистанд дар назди ҳайати якамон ҳунару истеъдоди худро нишон диҳанд. мавриди қайд аст ки ташкилу баргузорӣ намудани чунин озмунҳо барои ҷалби насли наврас ба китобхонӣ ва роҳ овардани онҳо ба осори адибони классику муосир ва ҷаҳон саривақтӣ ба ҳисоб меравад. бовар дорем чунин озмунҳо дар оянда метавонад боз чандин донишмандонро муаррифӣ намуда сафи алоқамандон ва дӯстдорон ҳамзамон каломи баде зиёд хоҳад шуд. ин буд даври сеюми озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳидоноӣ ки дар шаҳри ваҳдат баргузор гардид. аз ҷараёни баргузории даври сеюм ки дар дигари минтақаҳои кишвар баргузор мегардад шуморо огаҳ хоҳем кард.